салом алейкум дӯстони азиз, бо рӯзи моҳи корвон сар мешавам. Дар охирон видеои ман телевизор сӯхтагида духтаро нависанд ки баъд лампочкаш сӯхтагия, лампочкаша харед. Харам нале ман гуфтам хабиё ки телевизор асос ку ба гуфт ки оз мерем ай корвон лампочкаша мехарем. Раҳмат ки шумо ҳастем, хали савето метед духтаро. Раҳмат мега ина машина бардагӣ ба мага биёрам я Lexus кредит. Ман гуфтам не раҳмат. چقدر بگذاریم پیجره؟ با ما فتم که رامنالی نی لکس ما دوست نمی‌دارم امی حیات من معقول نیست ده خب که ماشینی سبک که فتم یکون مرسدس میگه ما ماشینای خداوی میاریم اینا کارونه خیلی نمی‌فروشم می‌فروشم دخمانه می‌فروشم ها اینا می آمون بانک رفتیم پولی سویتا دودانی ой таримада духтар рай неста арзон доставка ай Москва арзон тар боша беговая дорожка о беговая дорожка қимат набошад подписчикои азиз ногуфта намона ки Faberlic и каталогш дар 14 рӯз ҷамъ баст мешавад. Аллакай чанд рӯзеш гузаштагия, рӯзои кам ба шумор мондагия ва касоне ки мехоҳен кор кунед, шумо дар беҳад вақти зур афтидагия ки дар рӯзи кам шумо соҳиби звания мешавед. Ждат намекунем 20 чанд рӯз. Ба ҳамин хотир дар ҳиҷози ман рақамҳои ё сумана мемонам, ё суман коруш беҳад нағз рафтестай, беҳад хурсандай ай ҳамин званиҳое ки гирифтестай дар муддати кӯтоҳ соҳиби якчанд звания шудагия. Ана мехоҳам ҳамаи шумо занҳоро буомӯзона. Омӯзишаш бепул, регистратсия бепул, группашда бо чанд намуд падаргоҳо одамои активнидам тайёр кардагӣ. Хулоса касоне ки то ҳол кор накардеда Faberlic ва дилтон дур мера ки мо метонем натарсида группаи ёсуманда хуш шавед. Номерош дар рӯи экран ватсапшда бинависед, ҳамара мефаҳмонатуна. Одамёвира шумо проблема кардестед, ҳозир мегӯен одам намёвем. Одамёвида кӯмактон мекунад. Чанд духтарое ки ман охирон рекомендовать кардам, ҳамаш одамёвида кӯмак кардестем. Аввал одамои хел мекарданд ки ҳама одамо дар хидм шава, нағз мешаванд, ки ҳозир занои тоҷик фаҳмиданд ки ҳар як одами меомадагида агар одам монанд, ихе манфиаташ зиёдтарай, и ба фоидаи ҳамин духтаро мешава. Ба ҳамин хотир ёсуманам ҳамихе одамёвида ёрдам мекунад. беҳад духтараки нағзай ҳатман будрои бинависед. Кам рӯзакҳое монда ки каталог маҳкам шава ва шумо соҳиби званиёҳо шавем. Ба ҳамин хотир вақтае даст надода худи ҳозир ёсуманда бинависед. омадем свет чумчи даргорӣ харидем. Ашта оҳан пӯҳанам хеле чиза. Абедни ошхонаи корвон омадем. Ош харид. Инҷа ошхона картинка ҳар чӣ тура. Ҷои зарядник. Не, подписчикои на оши мо омад. Ман чанд қашта ош нахӯрдам. Охирон бор қишон рӯй карда буд ош. Анам салаташон таркиб даем. Дилафрӯз KFC. Мега KFC дорем, ош дорем, расони KFC чие мегӯ? Мега мурғ крилешки. Хай ба саломатӣ ҳамаи шумо оша мехӯрем. наравшуни топ тоза бозича харидаем. Ин нағз мебинам отвёрка ҳамаи чӣ хонаро бигира. Ин мира харида меша ки дига тамоман нараса. тамошобинои азиз, хушбахтии мо дер давом накард, свет мирӣ сар шид. Мо дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунем. Не ки всё-таки чё-то последнее время ним рӯз 1 соат 3 соат ҳамхе свет мурдистай да. Ва рамналия медонед чӣ хеле сразу тамом печкаро мечаспонем. Ман не ҳама аловкуништа мефурамада. Бо ҳамаи ҷо сиён намешава. Дар ҳамун кухни карочи мечаспонем. Гуфт ай паи печка часпонӣ шидан. Вай наҷада телевизор дар очиради соскиняй. Уже ҳаво хунукай. Подписчикоси равно намешава бе печка. Ая тарафи дигар гирем. Ва мо инам хеле чӣ мекунем? Хмикида шиштан да чӣ мешем? Хай майли гуфтам биё хай часпонем ва чӣ кор мекунем?
Я соат 2 соат буда ко ях мекнан чихен медроя калоно бошам та аҷол дамешили интернет телефон қат истифода бурдане ки буда ко қат намешава ҳозир як чӣ мекунем печкара мечаспонем ай пай зиндагӣ мешавем тарако ма қолин шуштам чақон қолин шуштай ҳама маҷро бинед тирамур чихела барсик барсик ишна овқатш накадем қолина шуштам 4 партия қолин қариби қоқшавӣ меша оли медроре мегем тарапас борон мезада бо тар мешава чанду бора ки қолин тар шидестай намедонам оира кай медрорем алош дадоран одамо барсик авқоҷ дадора анам хеле як асназда ҳавли шумо чанд сотиқ ҳавли мо подписчико 8 сотиқ буда гистагида ами стандартни ҳавли худмон бо поён даха ҳаҷо доштем ана ҳозир ами ҳавли боло 8 сотиқа қариб қатиҷо ҷои качалка мачалкане ки ягон шинондагӣ нест барое ки ин сол мо ов надоштем беҳачӣ буд беовиқим буд инае кубикое ки урзайра харидам инам қабозӣ кардан тамом бо ҳамин тамом ине мора шави дроз гирия дошт мор кофтеста буд триката хайсуш гудакоч хелия трикато инами чизои равшан ана ҳозир мерам печкаи вайро чӣ мекунам ёрдам кунам печка часпони вайода баъд алов мекунем мешинем зиндагии ҳақиқӣ сар мешава гуфтам азбас ки мо ов надоштем нав борону сар шуд садбаргои мо нав ранги баҳор шидистиян бечора ова надида будам қава анака нав ё ранги нав садбарг гул мекуна кувам таришдиян нав не хеле савзак зардак хушушдиян мошобино ана зиндагӣ мери пиара шуд печка хонаи зимистона тайёр шид печкаш тайёр шид кумар зимистон сар шид кумар бура фармарс ара духтаро алов каси дар Россия чалова ёд карда як чанд қана бошӣ масалан дига давлату бош бо чиё нағз мебини ёд мекунӣ ки ман ёд накардам мира барои ки ман 3 сол дар инҷа 3 сол аловам хеле процедураҳои хеле вазнин ва мушкил воҳ бача свет не соат где-то 5 шарафола дарс наомада ҷа хонача гарда ай хунакира иҷа ҳичка намедромад ҳамин вақте ки рамонали набуд ҳичка иҷа намеомад ягон кас мегира бакал мерава тамом дига ягон кас хе биёя бушина хеле гап чап нест бача чико каситай фармош зарой канам ба сари кумар динанам хеле гривочки вешенки харда будам пухтумшона ҳозир и астакҳои динангиян вай қак салатик чихитуркаи хуна варсикода ролтон кардем чӣ кардистем ужин мекунем чӣ попшие буд рамонали ая аллао сузондаста мегу мерем дар хона хӯрем не иҷа гармай мега мегу чӣ хелат хунук мешава мегам попши мафаҳма попшиёра бисузона ку ба меди ки иҷа гарм шава гуфта тамошобино ина и лампочкаи харидагира ким чико кардистай рамонали иҷа қушуқ клею палову батар ровно 1 соат шуд устогӣ дорам бо курпача датаи партофтиян короче намедонам ба хайр бошаи им светакои хардагии мо намеоян амирӯз ина меёрам клею кардистиян до каса мустовиқа кардиям пуфу дуфу неҷа аппаратуршон хай короче инам хеле башки шумо телевизор соз мешава устои замонави қатӣ ё ки не дар комментария бинависем чистона биёед айкун телевизор соз мешава боша ё не ина короче аппаратура нашидеста ба фикрам рамонали гуфтеса нашавоз майдабодш мекунем ман мегӯям ай нахо майдабодш кунем ай умед дорем оли и телевизори ҳами тоҷикистон омадам харидам ҳамоа телевизори немиси не бисмилло бигӯ мешава рамонали
اوز جو امی اخران کارمون گیرانش میکنی نه گیرونش هم ایدهش میگوشم اوی شما خانوما نه شو مایده میشه اک نشوه از بیکنم تو زکر مایده نشوه تلویزر لحظه تاریخی های دادادن زبوک میمونه خیام جشتا میشه چی؟ ایوی ای bu sredstvo šajda. قبل ولد السبقة ما يجي بهذا السبقة هو كاش يجيب شيء زور انا تمشي كورو هو خونه يجيب ولا قبل زور مش شاب لكن أنا أخشى ناس دار ما يجي Maşat da Çinti resimmiş ya. كان تعمل دار يا سيدي لحظه‌ای حساس قرار داره. تو خیلی فرماست. کس کمتر دنبال سوز میشه نمیشه از میبینیم. همین دختر دا چی اینتریس نباشه من نمیدونم. پیش کو سر اجنا دانجا تو چی اینتریس نباشه باشه؟ ترزور بشو ترزور چرکینش یا چی بیارم نبدای دری تلویزیون پیشتر تلویزیون رو لامپочка داشتم من دایدم هسته ویدیوس که تلویزیون بودم نالی ها ویدیوس که بود چی بود короче аймом тариби цветной بود мы задичая тогда пуштуш я гала мампочка чему чудо качель кушает да махом көз уже герон начала афсус ждать мекне там шурфит подписчики уже фикр کرده که رامونالی 550 نرای سوز میشوند نه متاسفانه نشید اگه چیکار میکنه به اون زبچه زیاد کرای یا تمام الله اکبر تمام با تانتانا خیر خوش میکنیم خیلی تلویزیون подписчики اینا با تانتانا آوردیم در جوش چسبوندیم سوز نشید استوی پیشی نوهای فردوسی جون کنده نتونستن سوز کنیم акым агарем барои зебам ҷа беста букану ҳама хонашон телевизор дошта ҳанам хеле дӯстои азиз барои зебам ҷа местан мегум ки сол наша усто барем рамнем вале мега чӣ куш мекунӣ и уже як бор инаи паласа пайдо карда буда и тарафаш гум нашида так неки рамнали гуфт хай тамошо кардан мегири паласа нест меша гуфт набарду паласа чик исо омад خلاصه با هم خیلی روز کشتاب دیم سری گیرون میکنیم آواز هست دیزابراژین نیست هم قبل عمرش ایره میدونین دکابری 2019 خریدیم خیلی 20 صبح نیم 21 2 سال بردم تلویزیون تمام